табрик кардани касоне ки машҳур ҳастанд бо тағйир додани қонунҳои Аллоҳ ва ҳукм кардан ғайри ма анзалаллоҳ ва ҳукм додан ба кофирон зидди мусалмонон барои мавқеъ ва вазифаҳои муҳим гирифтан. таъриф кардани онҳо дар газетаҳо ва минбарони масоҷид ин фалокати азим аст, гуноҳ аст ва динфурӯшӣ аст. Ин дурӯғ барои ҳамаи мусалмонон ва ба кулли дунё аст. мисоли ин мешавад ки намози ҷаноза хондан барои касе ки вафот кард аз миёни ин истилогарон ва золимон фарқе нест ки ҳозир бошад ё ғоиб. ин гуноҳи калон аст ва сустӣ дар дин ва тавҳид аст. ин мусибатҳо мешаванд вақте ки мардум нигоҳ намекунанд ва аҳамият намедиҳанд ба хатарнокии корҳои худ ё сабаби бидъати корияшон, ё вақте ки ақидаи мурҷиягӣ паҳн шавад дар он ҷо ва онҳо ба тоғутон бовар кунанд, пайравӣ аз ҳавасҳои худ ва ишқ бо динору дирҳам. ин одамонро бояд насиҳат кунем, Аллоҳро ба ёдашон биёрем ва огоҳ кунем. агар касе аз онҳо қабул кунад ва онҳоро тарк кунад, ин барои худаш тозатар мебошад. Аллоҳи мутаол мегӯяд: муваффақ шуд касе ки онро тоза кард, яъне қалбашро, ва аз даст дод касе ки онро пок накард. агар ки қабул накард, даъвати ҳақро ва бо фосиқону гунаҳкорон монд, пас аз ӯ бояд бароат кунем ва алоқаро бо ӯ қатъ кунем. чунки мусалмонон фаҳманд ки гуноҳи ӯ бузург аст ва роҳаш заиф аст ва бо ин бояд ӯро тарбия диҳанд ва аз мардум дур кунанд. барои мардум ҷоиз аст ки нақл кунанд хатогиҳои ин тавр шахсҳоро, чунки дигарон фаҳманд ва бароат кунанд. дар шариат ин кор ҷоиз аст ва ин яке аз намудҳои ҷиҳод аст. агар ки мо хомӯш кунем, ин одамон ҳамин тавр дини Аллоҳро ва дилҳои одамонро вайрон мекунанд. аз имом Аҳмад суол карданд ки кӣ ба назари шумо беҳтар аст, шахсе ки намозҳои зиёд мехонад, рӯза мегирад, бисёр эътикоф мекунад, ё шахсе ки мардумро огоҳӣ аз аҳли бидъат мекунад? имом Аҳмад гуфт: аввалин шахс ҳамаи чизро барои худаш мекунад ва дуввумин бошад барои мусалмонон ва ин кораш фоиданок аст. воҷиб аст огоҳ кардан одамонро аз касе ки гуноҳи кабираро ошкор анҷом дод ва дурӯғро паҳн мекард. ин чиз ғайбат ҳисоб намешавад. агар ки аз ин фоида бошад, пас мешавад ки ба ӯ салом надиҳӣ ва ба саломаш ҷавоб надиҳӣ. дар ин ҳолат ин кор хуб аст. баъзе уламо нодуруст таҳқиқ мекунанд матнҳоро дар бораи алвало валбаро, ки корҳои худро ҳимоя кунанд ва айбҳое ки ба онҳо гуфтанд дур кунанд. агар ки онҳо таслим мешуданд ва айбу гуноҳҳои худро қабул мекарданд ва суханони Аллоҳро нодуруст таҳқиқ намекарданд, онҳо дар зери ҳифзи Аллоҳ мебуданд. ба онҳо ҳеҷ кас сухани қабеҳ намегуфт ва онҳо аз ҷумлаи олимони золим намешуданд. Аллоҳи мутаол гуфт: эй касоне ки имон овардаед, Аллоҳ ва расулашро нафурӯшед ва дар моле ки ба шумо боварӣ карданд, бо шуурона таҷовуз накунед.